тавре иттилоъ дода будем президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон президенти бонки осиёи рушд Масато Кандаро ба ҳузур пазируфтанд. Сарвари давлат Масато Кандаро ба муносибати интихоб шуданаш ба мансаби президенти бонк табрик гуфта, ташрифи нахустини мавсуфро ба Тоҷикистон нишонаи таваҷҷӯҳи махсуси ин ниҳоди молиявӣ ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати ҷонибҳо арзёбӣ намуданд. дар ҷараёни суҳбат ба сатҳи кунунии ҳамкорӣ ва саҳми бонк дар татбиқи ҳадафҳои рушди иҷтимоию иқтисодии Тоҷикистон баҳои баланд дода шуд. таъкид гардид ки бонки осиёи рушд яке аз шарикони асосии кишвари мо ба шумор рафта, давоми солҳои ҳамкорӣ барои татбиқи зиёда аз 200 лоиҳа ба маблағи умумии $12.9 миллиард саҳм гузошта шудааст. ҷонибҳо аз қабули стратегияи нави шарики бонк ва Тоҷикистон барои солҳои 2026-2030 изҳори қаноатмандӣ намуданд. таъкид шуд ки самтҳои асосии он аз ҷумла рушди энергетика, нақлиёт, рақамикунонӣ, мутобиқшавӣ ба тағйирёбии иқлим ва таҳкими бахшҳои иҷтимоию хусусӣ ба ҳадафҳои миллии Тоҷикистон комилан тавъам мебошад. ба раванди татбиқи лоиҳаҳои афзалиятноки сармоягузорӣ таваҷҷӯҳи хос зоҳир гардид. сарвари давлат барои дастгирии буҷети давлатӣ ва пешбурди ташаббусҳо дар самти ташаккули иқтисоди сабз ба бонк изҳори сипос карданд. ҳамчунин дурнамои густариши ҳамкорӣ дар соҳаҳои маориф, муқовимат ба паёмадҳои тағйирёбии иқлим ва ҳифзи пиряхҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар ин замина ҷалби маблағгузории иловагӣ ва идомаи ислоҳоти сохторӣ барои рушди сармояи инсонӣ ва таъмини амнияти экологии минтақа зарур шумурда шуд. ҷонибҳо омодагии худро ба таҳкими ҳамкории дарозмуддати судманд таъкид намуда, изҳори итминон карданд ки натиҷаҳои мулоқоти имрӯза ба рушди минбаъдаи шарикии стратегӣ миёни ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки осиёи рушд мусоидати муассир хоҳад кард. дар мулоқоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо муовини раиси Девони вазирони Туркманистон муҳтарам Тангригули Атахалиев бошад, вазъ ва дурнамои маҷмӯи муносибатҳои шарикии стратегии Тоҷикистону Туркманистон ва роҳҳои рушди минбаъдаи онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. пешвои миллат бо қаноатмандӣ ҷараёни рушди мусбати ҳамкории ду кишварро зикр карда, ба имкониятҳои бузург ҷиҳати пешбурди ин раванд дар бахшҳои гуногуни иқтисод аз ҷумла тиҷорат, саноат, нақлиёт ва ҳамлу нақл, инчунин соҳаи кишоварзӣ таваҷҷӯҳ зоҳир намуданд. ҳамзамон ба густариши робитаҳои фарҳангию гуманитарӣ дар самтҳои варзиш ва сайёҳӣ, табодули фарҳангӣ, илмию таълимӣ ва ҷавонон изҳори ҳавасмандӣ карда шуд. сарвари давлати мо аҳамияти идомаи кори фаъоли комиссияи байниҳукуматиро ҷиҳати таъмини ҳамкории самарабахши ду кишвар дар ин ва дигар самтҳо таъкид карданд. ҳамчунин доир ба масъалаҳои нигоҳ доштани муколамаи мунтазами байнидавлатӣ оид ба тамоми маҷмӯи рӯзномаи дуҷониба ва ҳамкории зич дар чаҳорчӯби созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ табодули судманди афкор сурат гирифт. имрӯз 8 март дар ҷумҳурии Тоҷикистон рӯзи модар таҷлил шуд. сиёсати роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон алалхусус ҳамкориҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар даврони истиқлолият ба ҳаёти занон таъсири амиқи худро расонд. соҳиби истиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон муҳитеро бунёд гузошт ки занон имконияти хуби рушд ва саҳмгузории бештар дар эъмори ҷомеаи маданиро ба даст оварданд. дар замони соҳиби истиқлолӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон ба дастгирии давлатии занон ва ташаббусҳои созандаи онҳо диққати махсус равона гардида, пайваста кӯшиш ба харҷ дода мешавад ки ин нерӯи созанда ва қишри фаъоли ҷомеа ба рушди устувори мамлакат сафарбар карда шавад. пешвои миллат зимни паёми шодбошӣ ба муносибати рӯзи модар изҳор намуданд ки эҳтиром ба зан модар ин на танҳо вазифаи ахлоқӣ, балки зарурати сиёсӣ ва иҷтимоии давлат мебошад. ҳукумати мамлакат аз рӯзҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ҳифзи ҳуқуқу манфиатҳои занонро яке аз самтҳои калидии сиёсати давлатӣ эълон кардааст. аз тантанаҳои идона бахшида ба рӯзи модар дар шаҳру ноҳияҳои алоҳидаи мамлакат ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. ҷиҳати қадршиносӣ ва эътироф аз манзалати зан модар дар шаҳри Кӯлоб, роҳбарияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва занони фаъоли шаҳр бахшида ба рӯзи модар дар назди муҷассамаи дуои модар ҷамъ омада зери пояи муҷассама гулгузорӣ карданд ва бори дигар аз хизмати шоёни модарони тоҷик ёдоварӣ намуданд. қисмати тантанавии чорабинӣ бахшида ба рӯзи модар дар қасри фарҳанги шаҳр идома ёфт. дар даромадгоҳи бино дастовардҳои ташкилоту муассисаҳои шаҳру деҳоти Кӯлоб ва маҳсули дастии занону бонувони Кӯлобшаҳр ба намоиш гузошта шуда буд ки меҳмонон аз онҳо дидан намуда ба ҳунару маҳорати волои модарон баҳои баланд доданд.
дар идомаи чорабинӣ нотиқон аз нақши зан модар дар рушди ҷомеа ва ободониву пешрафти тоҷикистон дар даврони соҳибистиқлолӣ ёдовар гардида иброз доштанд ки дар сатҳи давлатӣ ва бо шукӯҳи хоса ҷашн гирифтани рӯзи модар нишонаи таваҷҷӯҳ ва эҳтироми хосаи давлат ва ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон нисбат ба модарон мебошад. фаъолон ва собиқадорони меҳнат низ зимни баромад изҳор доштанд ки имрӯзҳо занону бонувон бо дарки масъулияти баланди ватандорӣ дар ҳама соҳаҳои ҷомеа ва давлат фаъолият дошта бо ташаббусҳои созандаи худ барои ободониву пешрафти ватани азизамон ва таълиму тарбияи насли наврас талошу заҳмат мекашанд. дар идомаи чорабинӣ бахшида ба рӯзи модар аз ҷониби роҳбарияти мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва шаҳри Кӯлоб ба як қатор фаъолзанони касбу кори гуногун, собиқадорони меҳнат ва ҷавондухтарону бонувоне ки дар сохторҳои гуногуни давлатӣ фаъолияти назаррас дошта дар тарбияи насли наврасу ҷавонон ва ҳифзу эҳёи арзишҳои миллӣ саҳми бориз гузоштаанд, бо сипосномаву ифтихорномаҳо қадрдонӣ карда шуданд. дар фарҷоми чорабинӣ ҳунармандони қасри фарҳанги шаҳр барномаи идонаи омоданамудаи худро ки ба рӯзи модарон бахшида шуда буд пешкаши меҳмонону иштирокчиёни чорабинӣ гардониданд. баъд аз анҷоми чорабинӣ намояндагони мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва раиси шаҳри Кӯлоб занону бонувон ва он модароне ки саҳми худро дар пешрафти ҷомеа, таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ ва тарбияи насли солиму ватандӯст гузоштаанд аёдат карданд. онҳоро аз номи раиси вилояти Хатлон ва роҳбарияти шаҳри Кӯлоб бо рӯзи модар табрик гуфта тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд.